ҳоле шикаста шидем дида чанд видео ютуба фаромӯш кардем ба фикрам сабри ҳазрати аюба касе ки 18 сола ҷога натонист хеста кирмо мехӯрдам ба данша ӯ нигоҳ мекард зинда мустаҷобы дар дуоша боре шикоят накард ай дард безорӣ накард саломатӣ талаб накард сабр кард барои ки аллоҳ дӯст дорад сабура зеби мусалмон сабрай ҳатто вақте маҷбурай дарвозаи дили мо гӯё барои умед қилфай ки умед аз зиндагӣ канем баъди як хифа гӯё фаромӯш кардем аҳволи дӯсти худора ҳазрати иброҳима ту бибин суханора боварӣ дошт ба худованд ба ҳама кор розӣ шид ба оташ партофтанша ҳазрати ҷабраил ҳозир шид чӣ кӯмак кунам гуфта пурсид ҳазрати иброҳима гуфт худо ба хабарай озияи аҳволи ма пас чӣ ниёз ба кӯмаки ту худо бибинам вақте мо да интернет реклама мусулмони сахтем пас ку боваримон ҳақда куҷодай сабри мо ҳамсоям россияда хабар дора ай дарди мо ҳамаи мо шикоят шунид нашунид боре шигра и қасол солим бидем ки кай охирон бо шикр кард ки ҳар нафаси мо аввал иҷозат мепурсад ромадандам мепурса ромадандам бо ай сар ҳар тапиши дили мо пешай задан навал мепурса ба дил тапиш мезана вақте худо бигаш биза а имрӯз ҳама шикоят дорем ай ковед низда брат хита савол педаами 2019 чанд амали хайр кардӣ чанд бор ту зино кардӣ чанд намозта хондиву чанд таша қазо кардӣ дили чанд каса шод кардӣ чанд касора ранҷондӣ ба мазоқи чанд нафар дига кентота хандондӣ бад фикр ки ба и қадар корҳои ҳароми мо чӣ ба офат наёя болои сари мо и дунё соҳиб дора ҳар дуо макон дора ҳар дили шикаста барои худ ғамхор дора ҳамаи мо медонем да и дунё да имтиҳонем ба чӣ дар кор шикоят вақте ки да имтиҳонем